Кардагӣ, мақсад, хизмат кардагӣ? Гуфт: «Не». Панамаро айҷо бировард, гуфт: «Ина отам хизмат кардага». Гуфт: «Ина отам хизмат кардага». Гуфт: «Соли 86-ум ман ав 2 сола будам, оташ хизмат мекунам». Ина ҳамира, ҳами шапкаро мега, то боз отам туҳфа гирифтагим, дар даст ман шапка ай падараш дар дастш дар мошинаш мегардонам. Дар медонед, дар куҷо хизмат кард? Дар Сурхандарёи Ӯзбекистон падараш хизмат карда. Ин аз соли 86-ум, ина 39, 40 сол меша, дар дастш нигоҳ карда гаштам панамара. Ма солҳои пеш мара кӯдак будам, дар ёдам аст, бисёр буд дар қишлоқумон ҳамин панама. Ба вақтҳои гандамдаравӣ шид, вақтҳои чӣ шид, автоводу бисёр дига ҳам. Охирон бор ина дар байни гандумо мемонданд, қашқа мегуфтанд, чӣ мегуфтанд, байни гандум да мемонданд ку, барои гунҷишкора нашинам гуфта. Охирон охирон дар тори сари ҳамо дида будум, дига дар хотирам нест.